ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Шумо қарор дорен дар канали Саудо ТЖ. имрӯз 17 июни соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. дар имрӯза видео хонаҳои заминиро гӯш кунед ки як ҷо сар мешаванд. хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Фархор, ноҳияи Панҷ, ноҳияи Вахш, шаҳри Кӯлоб. ду хонаи арзони дига ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат, квартираи арзон ҳастанд дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина, квартира ҳастанд дар шаҳри Душанбе. хулоса бардруи азиз, нархҳои имрӯза, нархҳои хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ гарани арзонай. Бояд чиёдум қариб броя бардруи азиз, я ҳавлии фурӯшӣ 35000 сомониш мега. бардруи гарибон шумо метавонед ки ҳавлии фурӯширо 293000 рублда бихарен. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. дӯстони азиз, мо эълона сар мекунем. ай шумо ягон чӣ намерава барои дастгирии мо як дона лайки бепала биҷиқен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ заминай, хонаи дуошёнаи фасони хушрӯкардагӣ, 3 дар хона дар поён, болош мансар бидаи. ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олӣ шаҳидисони азиз, ову суеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, анҷомхона, кухнӣ дора. дарахтои мевадиҳанда бисёр дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозааш часпондагиай, мактаб, магазин, масҷид, балниса наздик бидаи. бардруи азиз, хона ҷои беҳтарин дай ва хона фасони хушрӯмсол сохтагиай, проекти зурқатӣ, чӣ хеле ки гуфтам, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. хай мисол бо ҳамаи маълумотша дар бар экран нависагиам. ва бардруи азиз, нархи хона 350000 сомонӣ. 350000 сомон бардруи азиз, ана нархи хона бидай. номрош номрои Тоҷикистонай, дар ин рақамҳо бардруи азиз ватсапам дора, ин рақамҳо кор мекуна. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, бигӯед ки номерураи канали Саудо ТЖ гирифтам, ба шумо бо арзон мекуна. бисёре бардро гуфта буданд ки ай шаҳри Кӯлоб ягон ҳавлии фурӯшӣ шава, арзон боша бимонед. бардруи азиз, ина як бародар ҳавлии фурӯшиша сурат гирифт, дар марои кад гуфакаи Саудо ТЖ рекламаш ка. ина бардруи азиз, ман маълумотша гап мезанам, шумо бо диққат гӯш кунед, харидор бошед. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳоти Зарбдор, маҳаллаи Заринкӯҳ. хулоса бардруи азиз, ай ҳамин дарвозаи Кӯлоб 1 километр дур бидаи. 6 сотиқ заминай, ову суеч мега ҳастае, мегзарониш тамом. ҳамсоя ову сует доранд дӯстони азиз, мақсад ки ҳавлиро бихарӣ, ову суетша мегзаронӣ. ҳуҷҷатош қарор доштаи. бардруи азиз, нархи ҳавлии фурӯшӣ 35000 сомонӣ. ина бо мегӯем ки Саудо ТЖ ту ана хонаи арзон намемонӣ, ҳавлии арзон намемонӣ. ина бардруи азиз, касе ки подписатсия кардагиен, ина бешухӣ бихарен. 35000 сомон бо арзон мешава. бардруи азиз, касе ки дар канали мо меҳмонед, подписатсия кунед. ман кие ки видео кардам, шумо да мерава. барои ҳамон вақтона намегира, подписатсия, дона лайки бепала биҷиқен. ай ҳамин канал метавонед ки ягон рӯз хонаи арзон, мошини арзон, мисол ягон квартираи арзон бихаренда. хулоса
подписатсия кунед. хуб дӯстони азиз, хона дар ноҳияи Фархор тарафи Уртабизда 7 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааст ки ноҳияи Фархор заправкаҳои тор ана ремонт кардагӣ ҷана чхеле ки дар сурат десен ноҳияи Фархор тарафи Уртабиз шуда будай. нархш бардои азиз 130,000 сомонӣ. 130,000 сомон бардои азиз, хонаи арзон дар ноҳияи Фархор. бардои азиз, агар шумо реклама дошта бошен замин, хона, квартира, мошин, ҳози канали Савдо ТЖ дар YouTube якм ҷо рафтесаед. дӯстони азиз, ами ана заминтон ё хонатон ё квартиратон арзон боша, результат метада. мақсад ҳози YouTube да ами Савдо ТЖ якм ҷо рафтесай, да ҳами рақамҳо чизе дорен дар WhatsApp рӯй кунед. баъд ягар реклама бо хонаҳои бепулда мегзарем. Ассалому алейкум ҷароҳ. Аз шумо хурдонзарани мошина ки Қазоқстон рафтондем ва дусетка ба рафтондем, гапон камчигаш нест, ҳамеш зӯр мошина гарантина ва хелин фребгарӣ хелин гапон набудааст. Ана мошина майкумтон бачо зӯр бачо буд. Assalomu alaykum migrantlar. O'zbek, tojik, qirg'iz davlatlarga kirdi chiqdi migrantlarga olib borib kelish nimalari bor. 100% ishonchi va tinch. Bizmoqqa bo'ladi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni tagida nomerlar qoldiramiz. 100% ishonchli aloqaga chiqingizlar. дӯстони азиз, дар ин авор квартираҳои арзонам ҳастад. барои ҳамун то охири видеора тамошо кунед. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5, ҷамоати деҳоти Намуна, деҳаи Сомонӣ. 8 сотиқ заминай дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дорад чхелек десен. соҳиби хона маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Намуна, деҳаи Сомонӣ 1, дар наздикии дарвозаи заводи Хлопун. анхел маълумот додааст, ҳуҷҷатош 100%. бардои азиз, нархи хона 85,000 сомонӣ. на марҳамат, бардои азиз занг бизанед. ноҳияи 5 да хай мисол бо ҳамаи маълумотша ана дар бар экран нависагиам. бардои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ гуфтагиҳай. касе ки ай шаҳри Ваҳдатен фаҳмидем ки ман ки ҷои Ваҳдата гуфтесам. ана 6 сотиқ заминай 4 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааст ки ана 4 дар хона ҳастай, 6 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат, чхеле ки гуфтам деҳаи Тангаӣ ҳам хел маълумот додааст. ана бардои азиз, нархш 160,000 сомонӣ. 160,000 сомон. дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. бадрои азиз, аз куҷое ки хона ё квартиратон дар кора, комментари ҳами видеода бинависен. агар дар кор набоша, просто бинависен ки беҳтарин видео Савдо ТЖ. бардои азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш қарор дорад, тарафи Киров Д. 8 сотиқ замин, 5 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааст ки хона дар ноҳияи Вахш, тарафи Киров Д да қарор дорад. 5 дар хона доштай, як магазин, як амборхона, ошхона, ҳамом, мисол ҳамаш мисол 100% бидайда барои зиндагӣ кардан қоидавӣ 100%. фақат бардои азиз, ана салафани тангиан қати пула мебарӣ, мисол хонара мехарӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. магазин якта ва амборхона доштаи. ана бардои азиз, хай мисол бо маълумотша дар бар экран нависагиам. нархи хона 230,000 сомонӣ. 230,000 сомон. занг бизанед, маслиҳат кунед. ана ака шери нар камкам чои кабута биза ки ховуд набара. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон. фақат подписатсия, лайкора бажиқем. бардои азиз, ана бардои азиз, квартира дар шаҳри Бохтар, пешина номаш Қурғонтепа, тарафи стадиони яна бахш бардои азиз, тарафи стадиони Юнус dabday. шаҳри Бохтар, тарафи стадиони Юнус, як хонага дар якум этаж қарор дора, 40 квадрат. соҳиби квартира маълумот додааст ки оби гармаханак дора, термос, телевизораш меиста. бардои азиз, нархи квартира 195,000 сомонӣ мега. арзон мекуна, яъне ки таргават мекардай. бардои азиз, харидорои аниқ нигоҳ кунед, числаи видеора барвақттар боша, занг бизанед.
бардурои азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. бисёри бардуро аз ғарибии бисёртар ай Россия гуфта буданд ки квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимонед. марҳамат бардурои азиз, гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипраземда, якхонага дар 1 этаж 24 квадратни метрае. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиае ки квартира дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем, гарадо гуфтагиай, наздики заправкаи тоҷиронда мебошад. дар якум ошиёна қарор дорад. нархиш 235 000 сомонӣ арзон мекунад. бахш бардурои азиз, 24 квадрат будай, як хонага 1 этаж, Гипраземда, нархиш 235 000 сомон. мошин қабул мекунем. бардурои азиз, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанем. барои чӣ ман мисол числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша мегӯм? барое ки бисёр подписатсия кардагӣ нестен, мумкин ҳамин видеоро 1 моҳ ё 2 моҳ пас тамошо кардесен. барои он бардурои азиз, подписатсия кунед. ке ки ман видео кардам, шумода меравад, шумо мисол пештарак занг мезанед, мисол барвақттар занг мезанед, ҳамин соҳиби хона боша ё соҳиби мисол квартира боша, барвақттар боша занг мезанед. агар подписатсия кардагӣ набошен, видеоҳои моро дер тамошо мекунед. бардурои азиз, фаҳмидене? хулоса зинда бошен, да шерӯи нар. бардурои азиз, ин рақамҳои ма, ягон кас реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, метавонед ки тариқи WhatsApp роӣ кунед, мо рекламаш мекунем, мо барои хизмат тайёрем. хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.